Opel Zafira B سالش 2007 ماشین واگن نمی باشد. این حالت بالون این نمود بیرونی ماشین چکلی که دیده ایستاده. داخلی سالن پروبیگش 211,000 کیلومتر. коробкаш механик, CD плеер, бор компьютер, центр замок, мультирол, ҳама наворотош ҳаст. хеле ки дида истоди ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. намуд аз қафои мошин. мотор 1.6 Экотек сӯзишвори бензин. расхода 8.7 мегардад. яъне чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 65,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 799 21 06. Opel Zafira солаш 2004. комплектасияш элеганс. این ҳолати балон. این намуди берунаи мошин. این намуд аз қафои мошин. дохили салон 2 электропакет. пробегаш 279,000 километр. инҷа CD плеер дорад, коробкаш автомат. ин рӯлаш мультирол. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. қафош электропакет не лекин. мотор 1.8 Экотек сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расходаш 10 кили тахта мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 57,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 725 22 55. опелашка солаш 2009. мошин вагони мебошад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати балони мошин хуб. ин намуди берунаи мошин. ин намуд аз қафои мошин. дохили салон 4 электропакет. коробкаш механик. техосмотри 1 соли нашай санҷиш техникӣ. CD плеер. ҳозир пробегашам мефаҳмем. пробегаш 155,000 километр. ин мультирол. ин ҳолати салони мошин. бисёр ҳолаташ хуб. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 Экотек сӯзишвори бензин. расходаш 8.7 мегардад. яъне чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 65,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 848 38 07. Mercedes Benz Echka солаш 95. ин ҳолати балон яъне намуди берунаи мошин. яъне намуд аз қафои мошин.
داخلی سالن دو الکتریک ماشین حضرت نقشید коробкаш механик CD плеер монитор дорад пробегаш 271,000 км ها حاجی این حالت салони ماشین الو موتور 5 تایی پلیتا این حالت салони کفای ماشین мотор 250 سوزشواری دیزل پلیتر расходаш 8 литр و 100 км мегадад. این چخیلی که دیده سوزه حالتی мотори ماشین нархи ماشین 43000 сомон با савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 963 3602. Mercedes Benz солаш 94. ҳолати балони мошин ин намуди бернаи мошин ин намуд аскафои мошин инҷо чӣ хеле ки дида истодед ду электропакет коробкаш автомат CD плеер пробегаш 260,000 километр این حالت салони ماشین این حالت салони کفای ماشین یعنی لوکان داره мотор 2 объемный سوزشواری газ бензин газаш евро 4 мен чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин мотораш вагонный буда нархи мошин 40000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 874 0070. Mercedes Benz сечка солаш 95. мани ҳолати балон ин намуди берунаи мошин комплектасияш классик буда ин намуд аскафои мошин ин дохили салон ду электропакет коробкаш механик CD плеер монитор дорад пробегаш 223,000 километр ин ҳолати салони мошин мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4 расходаш 10 та 85-90 та мегардад. ҳеҷ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин ёдовар мешем сиёҳшиша ва санҷиши техникӣ яксолина дорад. нархи мошин 55000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 710 04 24. эмел ҷиле эмигра солаш 2013. این حالت بالای ماشین این نمود بیرونی ماشین چیزه امگرام بوده جیله امگرام این نمود کفای ماشین از داخلی سالن برای شما معلومات بدیم 4 электропакет, сентр замок, коробкаш механик, یعنی CD плеер, монитор дорад. назир пробегаш ҳам бифаҳмем. ин килиташ намудам, یعنی ҳолати салони мошин. пробегаш 93000 километр. мотор 1.6 G-Power سوزشواری بنزین. расход чанта?
расходаш 7 та мегардад. Ин чӣ хеле ки дидеистон ҳолати матори мошин. нархи мошин 50000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 828 12 60.